салом бинандагони азиз, барномаи навиди бомдодиро дар пешниҳоди ман Амридин Олимов тамошо доред. имрӯз чоршанбе 2 июн аст ва соат дар душанбе 11. то 10 дақиқаи дигар шуморо бо хабарҳои тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунем. нахуст назаре мекунем ба мавзӯъҳои имрӯз. Эмомалӣ Раҳмон ба Покистон сафар кард. Тоҷикистон аз Чин 300 000 дона ваксинаи CoronaVac мегирад. мулоқоти раисони вилоятҳо дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон. Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 2 июн дар раъси як ҳайати баландпоя бо сафари расмӣ ба Покистон рафт. дафтари матбуотии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ дод, ки дар ин сафар Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президент оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони нақлиёт, фарҳанг, маориф ва илм, директори оҷонсии зидди фасод, раисони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ, палатаи савдо ва саноат ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунанд. боздиди президенти Тоҷикистон аз Покистон 2 рӯз идома мекунад. рӯзи гузашта вазорати корҳои хориҷии Покистон хабар дод, ки Эмомалӣ Раҳмон бо даъвати нахуст вазири он кишвар Имрон ба Исломобод меравад. дар ҳоле ки ҷониби Тоҷикистон барномаи сафари Эмомалӣ Раҳмонро эълон накардааст, аммо вазорати корҳои хориҷии Покистон хабар дод, ки дар музокироти дуҷониба ҳайати Тоҷикистонро Эмомалӣ Раҳмон ва ҳайати мизбонро нахуст вазири он кишвар Имрон раҳбарӣ мекунанд. ба иттилои вазорати корҳои хориҷии Покистон интизор меравад ҷонибҳо дар мавриди ҳамкориҳо дар арсаҳои гуногун аз ҷумла иқтисод, тиҷорат, сиёсат, сармоягузорӣ, амният, дифоъ, фарҳанг, маориф ва робитаҳои минтақавӣ баҳсу гуфтугӯ кунанд. дар назар аст Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Покистон Ориф алавӣ мулоқоти ҷудогона дошта бошад. Эмомалӣ Раҳмон аз соли 1994 то кунун 7 маротиба ба Покистон сафар кардааст. ӯ бори охир дар моҳи марти соли 2017 барои иштирок дар нишасти сарони созмони ҳамкориҳои Шонгҳой ба Покистон рафта буд. Тоҷикистону Покистон дар доираи созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавие чун Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкориҳои Шонгҳой, Созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ ва Созмони кишварҳои исломӣ ҳамкорӣ доранд. Покистон ҳоло умед дорад, ки бо пурра шудани тарҳи Каса ҳазор аз Тоҷикистону Қирғизистон барқ бигирад. аз Покистон умдатан мева ва маводи ғизоӣ ба Тоҷикистон ворид мешавад. раҷабой аҳмадзода ва абдикарим алимбоев раисони вилоятҳои суғди Тоҷикистон ва Бодканди Қирғизистон дар марз мулоқот карданд. дафтари матбуотии ҳукумати Бодканд хабар дод, ки мулоқот 31 май баргузор шуд. хадамоти матбуотии ҳукумати суғд дар бораи ҳузури аҳмадзода дар Исфара ва оғози мумфаршкунии баъзе аз қитъаҳои роҳ гузориш дод, аммо дар бораи вохӯрӣ чизе нагуфт. ба иттилои ҷониби Қирғизистон, тарафҳо дар мулоқот масъалаи таъмини амният дар сарҳадро баррасӣ карда ба зарурати рафъи паёмадҳои муноқиша ва корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ таъкид карданд. инчунин дар байни деҳаҳои мақсади Қирғизистон ва овчи қалачаи Тоҷикистон навбатдории милисаҳо ташкил шудааст. ҷониби Қирғизистон мегӯяд, дар ин бора тарафҳо ҳанӯз соли 2019 ба созиш расида буданд, вале иҷро нагардида буд. рӯзҳои 28 ва 29 апрели имсол дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон задухурди мусаллаҳона рӯй дод. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, дар ин ҳодиса 19 кушта ва 87 нафар захмӣ шуданд. ҷониби Қирғизистон дар бораи 36 кушта ва беш аз 180 маҷрӯҳ хабар дод. Тоҷикистону Қирғизистон якдигарро ба оғози даргирии мусаллаҳона айбдор мекунанд. додситонҳои ду кишвар ҳодисаро таҳқиқ доранд. аз 970 километр марзи Тоҷикистону Қирғизистон бештар аз 400 километри он муайяну нишонагузорӣ нашудааст. ҷанҷолҳо асосан дар минтақаҳои баҳснок бар сари замин ва обу чарогоҳ сар мезананд. зимнан дар вилояти Бодканд наздикии марзи Тоҷикистон байни сарҳадбонони Қирғизистон тирпаронӣ ба амал омадааст. хадамоти марзбонии Қирғизистон рӯзи 1 июн хабар дод, ки дар ин ҳодиса як сарбоз ҳалок шуда, дигаре захм бардоштааст. мақомоти Қирғизистон гуфтанд, ҳодисаро таҳқиқ мекунанд. Тоҷикистон аз Чин ҳамчун ёрии башардӯстона 300 000 воя ё доза ваксинаи CoronaVac мегирад. намояндагони мақомоти ду кишвар дар ин бора ба созиш расиданд. наврӯз ҷаъфаров, сардори риёсати амнияти беҳдоштии вазорати тандурустии Тоҷикистон, рӯзи 1 июн ба хабаргузории расмии Ховар гуфтааст, ин миқдор ваксина барои фарогирии 150 000 нафар дар ду давра пешбинӣ шудааст. ҳоло масъалаҳои техникӣ, шароити ҳамлу нақл ва таҳвили CoronaVac ба Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дорад.
афзудааст ӯ. Тоҷикистон дар моҳи марти имсол аз Ҳиндустон 192 000 воя ваксинаи AstraZeneca ворид кард, вале бино ба вазъи беҳдоштӣ дар он кишвар нақшаи дастрас кардани ваксинаи истеҳсоли Ҳиндустон тағйир ёфтааст. Мақомот мегӯянд то ин дам 80 000 кас дар Тоҷикистон ваксинаи зидди коронавирус гирифтанд. Ба иттилои расмӣ дар умум сирояти бемории COVID-19 ба 13 308 кас дар Тоҷикистон тасдиқ шуда 90 нафар аз ин беморӣ фавтиданд. омори ғайрирасмиро бештар аз ин медонанд. Вазорати тандурустӣ аз 10 январи имсол ба ин тараф дар бораи сироят нашудани коронавирус гузориш медиҳад, аммо шубҳаҳо боқист. дар вилояти Қандаҳори Афғонистон як бозоре ҳаст ки онро бозори Буш меноманд ва ба номи раиси ҷумҳури собиқи Амрико Ҷорҷ Буш ки соли 2001 амр дод нерӯҳои кишвараш барои сарнагун кардани Толибон ба Афғонистон ҳамла кунанд. ҳоло ки нерӯҳои амрикоӣ аз ин ҳамсоя кишвари Тоҷикистон мераванд, иддаоҳое пайдо шуданд ки силоҳҳои боқимондаи онҳо ба ҳар касе ки пеш омад фурӯхта мешавад. ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. در این بازار افغانستان اشیای دورنداخته پایگاه سابق نظامی آمریکا را می‌فروشند. سربازان آمریکایی که در حال ترک افغانستان هستند، پایگاه را میانه‌های ماه می به دست نیروهای افغان دادند. در اینجا کامپیوتر، یخدان، ماشین، زره، بعضی تجهیزات نظامی، رادیو، موجگیر و دیگر اشیای گوناگون هست. وکیلان مجلس محلی ادعا دارند که در اینجا سلاح و مهمات جنگی هم فروختند، ولی آنها نخواستند در نزد کامرا صحبت کنند. خبرنگاران رادیو آزادی هم در اینجا هیچ مهمات جنگی ندیدند. گروه دیگر نیز ادعای وکیلان را رد کردند. ما در اینجا اشیای نادرکار را می‌خریم و به جایهای دیگر برده می‌فروشیم. آنها را از پایگاه‌های نظامی می‌آورند. همش غیر قابل استفاده است و یا مهلت استفادهشان سپری شده است. یک زمان در قندهار 26,000 سرباز امریکا و از کشورهای دیگری اعضای ناتو حضور داشتند. آنچه را که باقی مانده است شرکت‌های محلی می‌گیرند و نخواستند در رادیو آزادی نامشان را نشر کند. نظامیان افغانستان می‌گویند ایده‌ها درباره اسلحه فروشی اساس ندارد. کدام تجهیزات نظامی در بازار فروخته نشده. اینجا ما قراول ما هستن، قراول ما چک میکرد. اگر تجهیزات ماروری که از قراول کشیده نشده، اینا به شما مطمئن باشین. یک یخچال کونه و یک مثلا کندیشن کونه و یگان چیزای اضافه‌ای کونه و تلویزیون کونه که پا داشتن، اونا را به ترجمان داده بودن. ترجمان از اونا را به خاطر یا به خاطر استفاده شخصی خود یا به خاطر فروش اونا با پول پیسه خریده و اونا را و او اسناد داشتن از طرف خارجی ها برشان اسناد داشتن. از بس که جورج بوش رئیس جمهوری سابق امریکا سال 2001 امر حمله به افغانستان را داد، اینجا را بازار بوش مینامند. اکنون تمام نیروهای امریکایی باید تا روز 11 سپتامبر از افغانستان بروند و خرید و فروش آنچه که میگذارند اوج گرفته است. дар бахши як рӯз дар таърих ҳамкорам хиромон бақозода шуморо бо муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 2 июн шинос мекунад. дар авҷи пандемияи коронавирус 10 июни соли 2020 мақомот дар Тоҷикистон нисбати шаҳрвандон ва матбуот барои ба қавли онҳо нашри ахбори ғалат дар бораи бемориҳои сирояти муҷозот таъин карданд. ин амали мақомот ки дар нашри хабарҳои марбут ба пандемия ношаффоф амал намуданд, ҳамчун талоши пинҳон кардани воқеияти вазъ интиқод шуд. баъди интихоботи парлумонӣ ки ба он ҳеҷ як намояндаи мухолифони воқеӣ роҳ наёфт, шӯрои сиёсии ҳизби наҳзати исломӣ 10 июни соли 2015 қарор кард ки раҳбари он Муҳиддин Кабирӣ муваққатан ба Тоҷикистон барнагардад. 3 моҳ баъд ҳизб дар ташкили ошӯби генерал Назарзода муттаҳам ва аъзои раёсати он боздошт ва худи ҳизб террористиву мамнӯъ эълон шуд. ҳизби наҳзат ин иттиҳомотро ҳамеша чун бепояву асос рад кардааст. 10 июн зодрӯзи фаъоли ҳуқуқи башар Ойниҳол Бобоназарова аст. як фаъоли ҳаракатҳои демократии солҳои 90 танҳо зане ки омода шуд дар интихоботи президентӣ номзад шавад ва барандаи ҷоизаи амрикоии зани шуҷоъ то имрӯз дар амри ҳимоят аз озодиҳои сиёсиву шаҳрвандӣ талош ба харҷ медиҳад.
بانک ملی تاجیکستان قرب سامانی را در نسبت اسعار خارجی برای امروز 2 ایون چنین تعیین کرده است. بینندگان گرامی، برنامه نوید بامدادی بود که من امردین علیموف تقدیمتان کردم. برای دریافت خبرهای جالب و ویدیوهای دیدنی سیر کنید با سامانه ما آزادی.org و صفحه های ما در شبکه‌های اجتماعی. خیر تا بازدید.